дар доираи барномаи омӯзишӣ оид ба пешгирии ҳолатҳои фавқулода ва оқибатҳои он, кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар мувофиқат бо мақомоти маҳал рӯзи мудофиаи гражданиро дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат роҳандозӣ намудааст. ин чорабинӣ дар беморхонаи марказии ноҳияи шаҳринав ба таври намунавӣ бо иштироки духтурону ҳамшираҳои шафқат ва иштироки бевоситаи гурӯҳи наҷотбахши кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гашт. дар назди шӯъбаҳои беморхона бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳринав ҷамъомад баргузор гашта, маърузаҳои намояндагони ситод оид ба ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании ноҳия дар мавзӯи роҳҳои ҳифзи сокинон дар ҳолатҳои фавқулода шунида шуд. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар ҳайати 157 нафар дар ҳайати шахсӣ машқи тактикие ки дар ҳолатҳои фавқулодае ки ҳодисаҳо рӯй метиҳад дар беморхона гузарондем. мо машқро анҷом дода дар оянда гуфта метавонем ки беморхонаи марказии ноҳия дар ин ҳаят дар тамоми ҳолатҳои заминҷунбӣ, ҳолатҳои фавқулода, ҳолатҳои барф, ҳолатҳои чизда пурра тайёр мебошем ва омода мебошем. дар оянда мо ин хел машқҳоро бисёр мегузаронем, бо ҳаракат мекунем ки ҳама вақт бар ин ҳолатҳо тайёр бошем. бо садо додани бонги хатар амали намунавии кормандони соҳаи тандурустӣ ҳангоми рух додани заминларза, оташ гирифтан ва ба вуқӯъ пайвастани садама дар иншоот оғоз гашт. Кормандон ба гурӯҳҳои наҷотбахшу ёрирасон ҷудо гашта бо чусту чолокӣ дар амалиёт иштирок намуданд. дар ин лаҳзаҳои ҳассос кормандони қисми оташнишонӣ, ёрии таъҷилӣ ва гурӯҳи наҷотбахши кумитаи оид ба ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо автомашинаҳои махсуси гардонидашуда дар ҷои ҳодиса ҳозир шуданд ва барои рафъи оқибатҳои заминларза кӯмаки амалии худро расониданд. дар ҳудуди беморхонаи марказии ноҳия машқи махсуси тактикии мудофиаи гражданӣ ташкил ва гузаронида шуд. дар баргузории машқ нерӯҳои ғайриҳарбии беморхонаи ширкат варзиданд. дар вақти гузарондани машқ ҳамаи ҳайати шахсӣ вазифаҳои худро иҷро намуданд. ҳама вақт дар ҳолати омодабошӣ қарор доранд. нерӯҳои ғайриҳарбӣ на ин ки як худи беморхонаи марказӣ, тамоми ҳудуди ноҳияи шаҳринав дар ҳолати рух додани ҳолатҳои фавқулода дар ноҳия дар ҳолати омодабошӣ қарор доранд. дар охири чорабинӣ аз ҷониби ситод оид ба ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ ба беҳтарин иштирокчиён ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. гузориши Хуршед Алимов, Соҳибнур Абдулрасулов аз ноҳияи Шаҳринав барои барномаи иттилоотии Навид.